даст задан ба амалҳои характери ҷиноӣ дошта, аз ҷумла тасарруфи молу мулки аҳолӣ аз ҷониби баъзе афрод таи солҳои охир зиёд ба қайд гирифта мешавад. зимни пешгирӣ як далел ҷинояткоре ки пайваста даст ба дуздии молу мулки мардуми осоишта мезанад, аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Фархор дастгир карда шуд. шаҳрванд Шарифов Сайфулло Абдулҳақович соли таваллудаш 14 марти соли 1995 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Деҳқонобод ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳияи Фархор бо мақсади ғасби моликияти шаҳрвандон ба заминҳои чарогоҳҳои деҳаи Гулшани ноҳияи Фархор рафта, аз вазъияти муносиб ва набудани одамон истифода бурда бо тариқи пинҳонӣ як сар ҳайвони калони шохдор ки арзишаш 9000 сомонӣ дуздидааст. боз такроран ба бошишгоҳи саҳроӣ рафта, аз он ҷо як сар ҳайвони калони шохдор ки ба шаҳрванд Назаров Абдуғаффор тааллуқ дошт, арзишаш ба 7000 сомонӣ мерасид, тасарруф намуда ва боз ин амалро идома дода, аз заминҳои чарогоҳҳо 2 сар ҳайвони калони шохдор ба шаҳрванд Ҷумъахонов Сафархуҷа тааллуқ доштаро ки арзишаш ба 10,000 сомонӣ мерасид, дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. бо ин кирдораш ба охирон ҷамъ ба маблағи 26000 сомонӣ зарар ба миқдори калон расонидааст. айни ҳол нисбати шаҳрванд Шарифов Сайфулло Абдулҳақович бо моддаи 244 қисми 3 банди Ай Кодекси ҷинояти Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот дар ин самт идома дорад.